салом бинавини азиз, ин барнома варзиши қавитан буд ки манзури шумо мегардонем. Як шӯхи андака ки бари шумо кардем ва инак дар барномаи варзиши қавитан ширкат доранд ҳунарманди ҷавону маҳбуб овозхони хушсадо Комилҷон Зарипов. Шумо дид ба барномаи варзиши қавитан. ҳамин хел тарс ондед ки як тарс маро фаро гирифта, як шӯхи. Ин тарзи қавитанона буд. Бемалол бошед тамошобини азиз, барномаи варзиши қавитанро шурӯъ мекунем. Тамринҳои пай дар пай ва шавқовар моро дар пеш интизор аст. Шабакаи моро тарк накунед. Комилҷон Зарипов 10 августи соли 1992 дар рӯзи варзишгарон дар ноҳияи Айнӣ дар оилаи санъаткор таваллуд шудааст. Солҳои 1998-2009 дар гимназияи назди Донишгоҳи технологии Тоҷикистон таҳсил намудааст. Соли 2014 Донишгоҳи технологии Тоҷикистонро хатм намудааст. Аз соли 2012 то ин ҷониб қариб ҳар сол дар якҷоягӣ бо падараш Комилҷон Зарипов дар филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи Акашариф Ҷураев барномаи ҳунариро манзури ҳаводорони санъати асил менамояд. Оиладор, соҳиби як фарзанд. Бинагони аз акнун мо ба даври гармшавии бадан шурӯъ мекунем. Каме баданро ҳамроҳи Комилҷон гарм мекунем, баъдан мегузарем ба тамринҳои барномаи варзиши қавитан. Шумо омода ҳастед? Бале. Озодона мо бадан худро каме гарм мекунем. Албатта. Масалан аз мушакҳои китфу, бозуҳои дасту, мушакҳои пойҳо ва китфон шурӯъ карда ба ҳамин ҷанбаст мекунем. Бошад. Хоб шуморо низ омода шавед, ҳамроҳи мо машқҳои баданро иҷро кунед. Хоб дасти ростро масалан мебардорем аз ин тараф, бале, камтар кашиш медиҳем. Бале, 1, 2, 3, 4 бо иваз мекунем. Албатта беҳтарин 1, 2, 3, 4. Бале, метавонем боз дастҳоро ҳамхел кашиш диҳем. Бале, ҳамхел иваз кунем, иваз кунем. Аз боло масалан метавонем оҳиста, оҳиста як тараф, дигар тараф метавонем фарорем. Пойҳоро масалан пойи ростро каме бардорем. Каме пойи ростро бардорем. Дигар пойро масалан оҳиста. Чӣ хел аз ҳамин ҳаракатҳо? Одатан ба фикрам ҳар субҳ акнун шумо маълум аст ки ба ғайр аз оне ки шумо сарояндаи хуб ҳастед, боз ба варзиш ҳам машғул ҳастед. Албатта варзиш ин як ҷузъи ҷудонашавандаи санъат аст. Чунки бештари ҳунар асла гӯем ҳунарманд ҳар як ҳунарманд бояд бо варзиш бояд машғул шавад. Чунки ин як пайвастие ки худро дорад, бе ин намешавад. Аслан варзиш худ як дунёе ҳаст ки ҳама, ҳам ҳунарманд, ҳам зиёӣ, ҳам адибу, ҳам масалан шаҳрванди, ҳар як шахс. ҳама метавон ҳар як шахс. Албатта варзиш гарави саломатист мегӯям. Албатта, вале ман мехостам пурсам ки варзиши дӯстдоштаи шумо, писандидаи шумо чи аст? Кадом намуди варзиш шумо писанд машғул ҳастед? Варзиши бадансозӣ шавқи зиёд дорам ва футбол. Беҳтарин. Маълум аст, аз қаду бас маълум аст ки шумо ба тамрини бадансозӣ ба истилоҳ фитнес качатса мегӯянд, шумо пайваста тамрин ҳастед, боз футболро якҷузам карда. Ҳеҷ гап нест. Имрӯз мо дар барномаи варзиши қавитан тамрини мураккабро ба Комилҷон Зарипов пешниҳод мекунем, чунки ҳамсоли ман аст, ҷавон аст. Бошад. Як барномаи бисёр шавқовар мегузарад. Биёед як маротиба дигар баданро гарм мекунем. Масалан пои чапро ба пеш, дасти ростро каме ба боло, ин хел бошта. Бо ҳисоб 1, 2, 3 мирем. Каме баданро гарм кунем, чунки бе гармкунии бадан масалан мо тамринҳои барномаи варзиши қавитанро бале иҷро карда наметавонем. Албатта беҳтарин 5, 4, 3, 2, 2, 1, 1, 0. Хелис мекунед бозар. Беҳтарин. Ҳамин аст. Ба дунёи варзиш ворид шудану ба дунёи тамринҳо масалан тамрин кардану вақти мушакҳо обутоб ёфтан, гарм шудан, дигар машқҳоам шавқовартару хубтар мегузарад. Фикр мекунам ки ҳар як шахс агар ҳар субҳ ҳамин гуна машқҳоро анҷом диҳад, рӯзаш хуб мегузарад. Албатта шумо масалан режим доред, субҳ масалан шом шояд медавед, роҳ мегардед ба муддати 3, 4, 5 километр бошад ё 20 километр бошад? Бештар албатта чун мо табиати зебо дорем. Тоҷикистон худ як биҳишт аст гӯем, хато намекунем. Барои ҳамин ҳар субҳ ҳамроҳи падар мо дар ҳамин боғҳои чӣ гуна боғҳо дорем. Биҳишт аст, биҳишти рӯи замин. Албатта дар ин боду ҳаво агар тамрин накунем гунаҳгор мешем. Албатта. Яъне ин ҳавои тоза ин қадар масалан боғҳои зебо, ҳар як боғе ки ҳаст, дар онаш
майдончаи Чиқадар варзиши, албатта. асбобҳои варзиши аст. ҳамаш Бале, бале. Хоб ҳозир охирон тамрини гармкунии баданро иҷро мекунем якҷо, масалан пӯйро каме фароғ мекунем. 1 2 3 анами хел масалан иҷро мекунем. Шумода 1 2 3 меравем. Дастро каме мебардорем. Беҳтарин, аҷиб. Комилҷон Зарипов аллакай. омода ҳастан? Ба машқ. омода аст. Хай онам ҷавон ҳастан акну. Ман ҳарфи худро ёфтам тамошобини азиз. Пештар иштирокчиён каме неом, масалан хело аз ман калонсолтар будан. бовар кунед ман ин барномаро ҳар ҳафта интизор мешавам. Писанд аст. Ана. ва орзу доштам ки бошад рӯзе ки ман ҳам дар ин барнома як бор худамро нишон диҳам. Душед акнун ана ҳамун рӯз фаро расид. фаро расид ва Комилҷон Зарипов бо тамринҳои пай дар пай ҳар мешаванда ба варзиши қавитар. фикр мекунам бас аст. хоб тамошобини азиз, моро тарк накунед, чунки тамринҳои ҳам мураккабу ҳам содда оддӣ дар пеш моро интизор ҳастанд бо сарояндаи маъруф Комилҷон Зарипов. салом бошед. ҳозир мо аввалин тамрини барномаи варзиши қавитарро ба шумо пешниҳод мекунем. Яъне инам бошад тамрини зина ба зина аст. Масалан мо 5 маротиба ё ча намуд аст, масалан ин намуд хубтараш инҷо иҷро мекунем. 5 маротиба 1 2 3 4 5 то иҷро карда боз ҳамихе дастҳоро монда, масалан пойҳоро 1 то анами басанда аст, 2 то анам инҷо, 3 масалан 4 агар тавонед масалан 5-ашро ё 4-ашро то бо охир бардошта ба поён баргардонед, боз метавонед сеюмаш хоб дастқад аст. қоматро рост намуда 5 тои дигар 2 ҳар се инро як бора бале? бале, ҳар се ҳаминро як бора Беис. иҷро кунед ва фикр мекунам бисёр Шурӯъ мекунем? маромад шурӯъ мекунем. миравем 1 2 3 4 муҳим сифат аст, хуб задан аст, хуб бардоштан аст. 5 пойҳоро мебардорем, бале 5 то, бале 1 2 3 4 5 аҷиб. беҳтарин дастхат 5 то Як дигар. бора, а? бале бале рост мекунем 1 2 3 4 5. нагони азиз, акнун дидед ҳамсоли ман ҷавон масалан бе ягон муҳоббоб мушкилӣ иҷро кардан, лекин мо тамринро каме дигар мураккабтар мекунем. метавонем 15 ё 25 то 100 маротиба масалан ҳисобро розничӣ кӯшиш мекунем. чаро 100 не? маротиба ҳам кӯшиш мекунем. албатта ҷавоне ҳамин аст ҷавонӣ. хоб ҳозир каме нафасро рост мекунед. акнун ана ҳамин амале ки ҳозир иҷро кардем, як бора се тамринро якҷоя ҳамзамон. ҳозир мо амиро баръакс иҷро мекунем. масалан дастхат иҷро мекунем. 5 то масалан дастхат 1 2 3 4 5 дастхат во масалан пойҳоро мебардорем ва боз чикор мекунем 5 тои дигар анамке турник ба истило иҷро мекунем. омода ҳастед? Комилҷон Зарипов иҷро мекунанд. маромад мерем. меравем. ман кӯшиш мекунам ки мураккабтар кунам. Комилҷон иҷро карда натавонад, лекин маълум аст ки аз удааш баромада истодааст. 1 2 3 4 5 6 метавонем 6 7 8 то 100 маротиба мекунам. дастҳоро мебардорем, пойҳоро. бале 1 бале 2 бале 3 беҳтарин 4 бале 1 тои дигар 5 акнун турник бале 5 маротибаи дигар 1 беҳтарин 2 3 аллакай нафас 4 5 асан ана ҳамин ҳаракатҳое ки амалҳое ки мо иҷро кардем бинандагони азиз бисёр душвор аст. На ҳар кас Як фоида дорад? албатта фоида дорад. бедушворӣ намешавад ягон кор. албатта лекин бояд маҷбур кард, бояд Албатта. кӯшиш кард. ҳамин аз садои шумо мо ошно ҳастем ва агар
4 мисра баҳри мухлисон ва ҳаводорони телевизиони ва рӯси дигар ҳаводорон тақдим мекардед, бисёр хуб мешуд ва баъдан мо тамринро давом медодем. Як истират кунем. каме лаззат барем. Мураккабтару душворӣ масалан ҳамин барнома бардошти иштирокчӣ меафтад. Не чӣ қадар арақ кардаана. Ҷавон аст. Ҷавон аст. Мешавад хай як ду гантел дигар биёрам масалан ба ҳамон восита суруд хонда ва албатта 100 кило дигар бо навигарӣ мешавад. навигар мешавад. албатта аслан мо ҷавонон бояд ҳамеша шукргузор кунем ки ҳамин хел ватани бештозор дорем, чунин дар ҳамин ватани зебо ҳамон бубинед ки албатта дар фазои тинҷу ором чӣ гуна толобҳои варзишӣ аст. аз ҳамин лиҳоз намешавад ки дар васфи ватан суруд эҷод накунем. кӯҳи баланди ту меҳробу минбарам, ҳар пора санги ту болину бистарам. кӯҳи баланди ту меҳробу минбарам, ҳар пора санги ту болину бистарам. ای جان من وطن، ایمان من وطن، ای جان من وطن، وجدان من وطن. سلامت باشید. من شخصا وزن من 55 کیلو بود. وزنتون 55. البته محض با تشبث نمی ورزش با خود نقشه گذاشتم. در مدت 1.5 سال خواستم که انمون дар худ телевизион бошад ё чизе ки дар тӯи маъракаҳо мостем. албатта бояд санъаткор ҳамеша саҳназеб бошад, бадани зебо, албатта бадани зебо бошад ки анамон мухлисон бинандагон мебинанд. мо чӣ гӯям, мо санъаткор муаррифгари ҳама намуди дар умум бояд зебо бошед. албатта бадан зебо бошад, рафтор зебо бошад, гуфтор, суруд, гуфтор. албатта аз ҳамин лиҳоз маҳз дар муддати 1.5 сол аз 55 кило ман хестам 78 кило. айни ҳол 78 кило. аҷиб, аҳсан. бор мекунед? агар ки шахс ҷиддӣ мақсад гузорад назди худ ба орзуяш мерасад, ҷиддӣ бошад. ин тавсияи шумо махсусан барои ҷавонон аст ки албатта вақтро беҳуда сарф накунанд. шахсан ман аллакай гӯем ки баъд аз оне ки дидам чӣ хел зебо, чӣ хел вақт ҳангоме ки либос бавар мекунӣ шинаму зебо меистад. албатта пушаймон шудам ки барои чӣ ҳамиро ман пештар накардам, аз пеш сар накардам. ман фикр мекунам ки ҷои пушаймонӣ надорад, чунки албатта барои ин масъулияти ман барои ҷавонон аст. бигузор ки вақти худро беҳуда нагузорад. чӣ қадар гӯям як соат ёки 1.5 соат вақтро мегирифтааст, лекин бибинед ки чӣ қадар худ зебогиро мебинеду ҳайрон мешавед. бовар кунед, шумо аллакай як маслиҳате додед ки барои ҷавонон як такон шуд. бисёриҳо масалан роҳафтуда мешаванд. Не намешавад. 30 сола шудам, Не намешавад. баръакс мешавад. албатта ман шумо ки тавонистед аз 55 килограмм ба 75-78 килограмм гузаштед, ин худ як натиҷаи хуб аст. кори намешудан нест. агар ки мақсад ҷиддӣ бошад мешавад. хуб, тамошобини азиз, суҳбати мо суҳбатҳои шавқовару тамринҳои рангоранг моро дар пеш интизор аст. шабакаи моро тарк накунед, бо мо бошед бо барномаи варзиши қавитан. хуб, акун ҳаракати турне ки мо шурӯъ кардем аллакай пас сар шуд. масалан тамрини дигари ҳаракат нокардагӣ. ҳозир тамрине ки мо ба мухлисон ва бинандагон пешниҳод мекунем, инам бошад тамрини дуюми барномаи варзиши қавитан. тамрини инам зина ба зинавӣ аст. хуб, каме пештар меистем. банд мушкил нест. масалан бисёриҳо шумо ман фикр мекунам аллакай иҷро кардед, шумо варзишгар ҳастед, пас қоматро рост карда ҳамхизониро каме қат карда бо бозуҳо масалан бо дастҳо метавонем масалан ду даст яке каме вақти иҷро кардан, дар вақти иҷро кардан аз самти пеш каме мекашад, ҳавола медиҳад. бояд эҳтиёт бошед. ҳеҷ гап нест. гӯш кунед ки ҳамин ҳаракатро бо дастон самти худатон кашед. ягон мушкил надорад. рафтед ҳеҷ гап нест, меравем ду каса. мушкилӣ надорад. абдурабиҷон ба фикрам ин барои китф, ин барои ҳам ҳаракат китф, ҳам барои шикам, ҳам барои масалан мушакҳои тахтапушту пойҳо умумӣ аст. бадан гарм мешавад. баъде ки инро иҷро кардем, дарҳол масалан анҷумани дастқат карда масалан аз ҷо хеста ба истилоҳ бёрпи мегӯянд, мо инро иҷро мекунем. омода ҳастед? бале. ду давр иҷро мекунем. 10 сония 12 сония бандро 5-6 маротиба ин анҷуман. бале. бо
беис бо давом медем беис бо давом медем. Не 5-10 сония дигар каме нафас рост кунед. ду маротиба омода ҳастед? тамошобинони азиз тавр мешавем бо ҳисоб шурӯъ мекунем. маромад комилҷон зарипов кани як маротиба мебурам ода бошем албатта меравем. агар хатогӣ бошад шумо ислом мекунед. Дуруст аст, омад дуруст аст. Камтар питфоро партофта, бале. Ҷур кунед, бояд монашаву ҳаракатҳо бояд бошанд. Баландтар бо ду даст мепар тезтар. ҳақиқатан мекашид. Мебурад. Чӯ. Бале, дастхат. Мепарем. Як то карда ба боло. Як то бас аст. Як то мекунем, ба боло мепарем, ҳамиро 10 то иҷро мекунем. 10 то аҷман. Бале, масалан як то аҷмани карда ба боло мепарем. бо инаш давомаш. Не, фақат ҳамин баъд истироҳат. Мира, тез фақат. Як то мехезем, вале ман як маротиба гуфтам. Ҳеҷ гап нест. Саррӯзима намешавем. як то 10 маротиба. Бале. хуш бошад. Як мепарем. Беҳтарин. Нақс. Аҷиб. беҳтарин. бас аст фикр мекунам. беҳтарин. лекин бар замёне ки шумо варзиш кардед, мо як маротиба дигар илова мекунем. ҳамин. лекин бандро бисёртар 2 маротиба кашиш дода ва 12 маротиба дигар ин ҳаракатро иҷро мекунем. нафасро рост мекунем. Як маротиба дигар шумо омода. ва фикрам 10 сония шуд. 10 сония дигар нафасро рост мекунем. шумо ягон рақобат доред? ҳамроҳи шумо? ҳамроҳи ман ягон рақобат. маромад. меравем. 1 2 3. 1 2 3 меравем. бале. фақат ҳаракат тезтар шавад. тезтар барои ду дастам ҳаракат мекунем. ду даст то кашида бурдана. бале. 5 4 3 шуд. ҳамон амалро ҷо мекунем. бале. беҳтарин. дастаро метавонед ба самти боло бардоред, ягон мушкилӣ надорад. анам хи мушт кунед хубтараш. бале. фикр мекунам бас аст. чил худатон ҳис мекунед? роҳат кардам. беҳтарин аст. акнун тамринҳо масалан ҳаракатҳои варзишӣ иҷроиши онҳо масалан ҳамин хел аст. мураккабам аст, оддиам аст, осонтарам ҳаст. лекин аз сабабе ки шумо ҷавон ҳастед, дар барномаи варзиши қавитан мо тамринҳои каме мураккабтарро пешниҳод кардем. инам бошад ба масалан ҳам фоида дорад. синни сол бале. ба фикри шумо вақте дар ҷараёни иҷро кардан чӣ масалан ҳаракатҳо баъзе фикрҳо дар сартон омад? аслан ҳангоми ҳаракат кардани банд эҳсос кардам ки ҳамин тарафи қисми бадан аллакай ба кор дорам. ин одатан ҳамин хел аст ба қисми мушакҳои умуман қафасинаву бозу масалан равона карда шудааст. боз тамрине ки шумо иҷро кардед дуюм тамрин инам бошад пурра ба мушакҳои бадан равона карда шудааст. ҳам қафас ҳам мушакҳои аслан ҳам мушакҳои пойҳо бисёр калон ҳастанд аз дигар масалан назар ба дигар мушакҳои бадан. ина бисёртар кор кардан дар кор аз ҳамин хотир мо пешниҳод кардем. як гуфторе ҳаст ки варзиш сарҳад надорад. нафароне ҳастанд ки мегӯянд варзиш сарҳад дорад мегӯянд. баъзе тамрин намудҳои варзишӣ ҳаст ки масалан он сарҳад дорад. аз қабили боксу баъзе зарбаҳои сахте ки масалан ба сару ба дигар ҷойҳои нозуки бадан равона карда мешавад, зарба зада мешавад. баъзеҳо мегӯянд варзиш сарҳад дорад, бояд ба ҳамон меъёр бас кунанд. ба фикри шумо ман шахсан худам фикр мекунам ки варзиш сарҳад надорад. ҳама метавонанд дар варзиш сарҳад бо ҳам омехтаанд. сарҳад масалан ман сарҳадро дар донашаванда албатта, вале дар ҳақиқатан сарҳад надорад. чӣ фикр доред шумо дар ҳамин маврид сарҳад надоштани варзиш? масалан нафаре ҳаст ки 70 сол дорад, мехоҳад ба варзиш тамрин кунад, лекин баъзеҳо мегӯянд не дар кор нест.
ё ки 60 ё ки ҷавони 20 солае ки метавонад мехоҳад тамрин кунад, баъзе мегӯянд зарурат надорад. чаро ман ҳангоме ки ман вақтҳои холигӣ меёбаму ба толораи варзишӣ меравам, ҳамроҳи ман ҳастанд пиронсолон, калонсолон, барои обтоби бадан ин бениҳоят албатта зарурат, ҳам фоидаи калон дорад, ҳам синни сол чӣ тариқе гуфтем, ҳам барои зебогии бадан. Албатта фикр мекунам ман ҳам қабул надорам, албатта хато аст, сарҳад надорад. ҳам санъате ки масалан шумо сарояндагӣ мекунед дар болои саҳна, ҳаракат масалан мекунед ё ин ки фақат масалан ҳам ки рост истода суруд мехонеду дигар ҳаракатҳоро иҷро мекунед? Не, аслан санъатам ҳар як суруде ки мо месароем, ҳар як вобаста аз мавзӯи ана ҳамун сурудро нигоҳ кардам, яъне эмотсияи худро ба бинанда пешниҳод намешавад. Мисол баромада як истода рост истода суруд хондан, ин аллакай фикр мекунам ба бинанда хуш намеояд. Бале, албатта. Бояд ҳар як мимикаву эмотсияҳои худро дошта бошӣ. хуб, ман фикр мекунам ки аллакай намо ҳаракатҳое кардем, тамрини дуюми барномаи варзиши қавитанро мо иҷро кардем ва аз удаашам баромадем. баъзе ҳолатҳое буданд ки уна мо ба ҳисоб намегирем, қабул аст иҷро кардан, чунки барнома санҷиши суруди бадан аст, ҷавон ҳастанд. аз ҳамин хотир мо каме тамринҳои мураккабро пешкаш кардем ва дар тамрини сеюмини барномаи варзиши қавитан боз ҳам ҷиддитар вазнитар мешавад. хизмат ба падару модару ватан шараф аст. ман медонам ки як суруди беҳтарин дар васфи модар доред. агар як замзама мекардед 4 мисра баҳри мо ҳаводорон бисёр хуб мешуд. Сараввал мехостам ба ҷавонон як маслиҳат диҳам. Бояд мо ҷавонон ҳамеша бояд дуои падару модарро гирем. дуои падару модар аст ки мо ба мартабаҳои зина ба зина ба мартабаҳои баланд мерасем. Албатта бояд ҳатман ба қадри падару модар расидан. ба қадри падару модар, ба қадри ана меҳан ватан. Албатта. Бале, албатта. Падар, модар, ватан ин як чӣ гӯям, як мавзӯъ аст. Баъзе мавзӯи дар ҳамин ватан, ватани зебо модари мо ба дунё омадагӣ аст, падари мо ба дунё омадагӣ аст, фарзандони мо ба дунё омадагӣ аст. Чӣ хел мо ин ватанро дӯст надорем? Эй вой ҷони модар, ҷонам нисори модар. Эй вой ҷони модар, ҷонам нисори модар. гум мезанад дилам гум андар хумори модар. гум мезанад дилам гуме андар хумори модар. овози форамашро чашми гунаҳрамашро. овози форамашро чашми гунаҳрамашро. ман ёд мекунам ёде дур аз канори модар. ман ёд мекунам ёде дур аз канори модар. ҳасан бовар кунед, модарони азиз, мо шуморо дӯст медорем. меравем боз ба қисми варзиш. боз ба қисми варзиш, бо ба санҷиши устувории бадан. моро тарк накунед тамошобини азиз. тамрини навбатии барномаи варзиши қавитан моро дар пеш интизор аст. با ما باشید. тамошобини азиз, тамрини охирони барномаи варзиши қавитан ба зунуқат нишастан аст. омода шавед. яъне тамрини рекорди охирони барномаи варзиши қавитан сарояндаи маҳмуд нобовар чаноров 93 маротиба иҷро кардан ва инак комилҷон зарипов устод 93 маротиба иҷро кардан. 93 маротиба иҷро кардан. комилҷон зарипов бояд 94 маротиба. лаҳзае мешавад ки устодо аллакай мисол зулм мебиён нисбат ба ҷавонон. албатта лаҳзае ман дидагӣ ҳастам, бале. хай варзиш аст. шумо мегӯед ки 93 наметавонед. некӯшиш некӯшиш. гапи шумо ҳамин буд ки ман 93 зада наметавонам. сабуктар кунед. ман фикр мекунам ки тамошобин азиз, комилҷон зарипов аз удааш мебарояд. хан эҳтиром кардан. ин албатта эҳтироми бузургон ин барои ҳар як ҷавон қарз аст. албатта масалан қомат рост мекунед, агар хоҳед дастро ҳамхел бардошта хеста ё ин ки усуле ки ман худам иҷро мекунам, даст ҳамхел дошта ба нишаста иҷро мекунам.
агар кадомаш писанд бошад иҷро мекунем. Ин 15 мартаба амрои шумо иҷро мекунам, баъдан ман рост меистаму ҳисоб мекунам. бале шумо иҷро мекунед. Авака аз нафас маълум аст. Меравем? бале 1 2 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ака абдуравиҷон шумо якта суруд хондан гиред. суруд 22 шуд қабул 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 5 36 ман ҳисоб мекунам. бале 40 ма 10 то 10 то 42 3 45 50 60 70 80 он қадар нест ба 200 он қадар нест 85 6 87 88 89 90 4 то дигар 91 92 устод бахшиш 93. мана мебахшед да 94 узр устод 95 96 100 97 98 99 100 вие бача шӯхӣ мекунед 101 102 103 104 комилҷон шӯхӣ мекунед 105 106 107 108 109 109 да 111 Гум кардед худатон? аллакай гум кард 112 113 114 115 16 117 118 119 120 121 маротиба тамошобини азиз рекорди навбатии барномаи варзиши қавитан гузошта шуд. аз одаш баромадам аз удаш баромадан ман фикр мекунам ки нафаре пайдо намешавад ки 122 маротиба занад. Ин бисёр душвор аст. не оле ҳастан ҳастанд ха ин варзиш ҳамин гуна аст боле зур аст ки ба фикри шумо аз удаш меборад 122 маротиба? Кадом ҳунарманди ҷавон бо аз удаш меборад? шумо 121 маротиба задед, 122 маротиба ки ба фикри шумо зада метавонад? чӯриган кай бод монанди дидам баҳодури ғафурзод боҳодури ғафурзод чунки бисёр тамрин мекунам мебинам варзишгар ҳастанд. бале боз ки фикр мекунам ҷонибек муродов ҷонибек муродов, бале муҳаммад рафиқ кароматулло муҳаммадруфе кароматулло, бале авдашам мебарам чорум суруш холов сурушкул. 4 нафар сарояндаи ҷавон. Ман фикр мекунам ки душвор аст албатта ки рекорди гузоштаи Комилҷон Зариповро иҷро кунанд, лекин ман фикр мекунам агар иштирок кунанду хуб тамрин кунанд аз удаш мебароянд. майдон аз залер аст майдон аз залер аст. Албатта. Шумо лакай гузоштед? гуфти устод кам қил зӯр зудум ами 121 та задум зур задед, лекин зур задед. 121 та. Хуб. Саломат Мо бошед. миннатдорем. Сипос аз иштироки шумо дар барномаи варзиши қавитан. шукри ҳар як пораи нон мекунам шукри ҳар як хонаи он мекунам. Тоҷикистон ин дилу ҷони ман аст.
шукри ҳар як пораи он мекунам. хуб, ташаккури зиёд барои иштирокатон. акнун ҳамун тӯҳфаи кӯчаке ки мо дар охири барнома тақдим мекунем, инам бошад аз марказҳои савдои ёвар. ба шумо идо мегардад ёвари мо дар зиндагӣ аст. аз ҳамин хотир бори дигар сипоси беандоза ба шумо ки дар барномаи мо ширкат варзидед, ба ҷавонии худ нигоҳ накарда рекордро гузоштед. Инам худат як натиҷаи назаррас ва устувор аст. ҳамеша тарғибгари тарзи ҳаёти солим бошед ва пайваста ба варзиш машғул шавед. бо мо буданро фаромӯш накунед. хайр. نازنینی شوخی ماه پیکر با یک نگاه با دلم زدی تو خنجر